ҳаматон ба салому алайкум дӯстони азиз. Айни ҳол ман дар бозори панҷшанбе қарор дорам дар шаҳри Конибодон. нарху навоҳои ҳама чизро мегирем. дӯстони азиз, метавонед аз нарху наво тиҷе тамошо кунед. дӯстони азиз, рафтем видеоро то охир тамошо. нарху навоҳоро метавонед аз канали нави мо нарху наво тиҷе тамошо карда бошед. нархи картошка, пиёз, сабзӣ, гӯшт ва дигару дигар чизҳоро ҳозир сиёмка мекунем. метавонед аз канали нави мо нарху наво тиҷе тамошо карда бошед. дӯстони азиз, ҳатман подписатсия карданро фаромӯш насозед. санҷар медия ҳамеша дар хизмати шумоён аст.